Салому алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Имрӯз бозори Корвон даем. На ҳам дарвоза меоянд, бижутерияҳои пеши пеш сиёҳ намешаванд. Дукони Апай Гулия на ҳам дарвоза медорем. Падбал Пай Гулия голда. Дукони рақам 21 нами ватсапҳои мебин Апай Гулия. Салому алейкум Апай Гулия. Ассалому алейкум бонои зебои ма. Мана марҳамат намоед комплектое ки беҳад шумо бисёр мепурсен. Беҳад доимо талаботи хушрӯ дорам манамин комплекто беҳад спросаш хушрӯ. Малина, ежевика спросаш хушрӯ. Мана ино стили российские. Мана комплектош, мана дастмонош ҳамаш аҷоиб хушрӯ. Ҳамаи синусолда нархи ҳами комплектотун чанд? 250 сомон. 250 сомон. Иловагӣ мешава сепочка подарка бо ягон тӯҳфааке ки шуморо хурсанд кунад. Обязательно тӯҳфа дора бо. На касе ки подписчики канали Libos TV айноми канали Libos TV гап мезанед, Апай Гулия шумода тахфиф мекунад. Анами чиза бисёр мепурсанд, ами чӣ ном дора ҳами инами? Тоҷики қати бигем офтоб параст мешава. Офтоб параст. Уруси қати агар бигем семичка мешава. Семичка. Ранги гулои офтоб парастай. Мана нигоҳ кунед да. Мана мино гӯё кунед ки ино копия люксои бриллиантоа. Копия люксои бриллиантоа ина чанд солае ки савдода мерава, аймода намемона. Ҳамаи синусолда мезеба. Да дохил мешава гӯшворуш, чалаш, клончикаш, мана хонмон зебо. Обязательно як таи дига иловаги сепочка подарка бо ягон тӯҳфачааке ки шуморо хурсанд кунад. Бисёр хуб. Мегзарем ба ё дастмоноҳотон. Дастмоноҳотон чӣ хеланд? Нархошона гап занем. Мана дастмоноҳо ҳастае ки мана ёшонабару студенто, талабои мактаб, студенто, духтарако ки нафисака дӯст медоранд, нежниста дӯст медоранд. Манамин падбриллианто ина сафед. Бо ҳастае ки барои модаро. Ҳастае ки барои модаро национальни дастмоноҳое ки саюзи нусхаҳо қати буромада истодаги. Бо ҳастае ки мана ино брендовие. Якташ чанд сум? Копия люксои италиански. Ай 60-70 сум сар мешавад то 110-120 сомона. Марҳамат ҳамаш нархҳои даст раст. Мана ин браслето пад бриллиантай ино комплекти худша дорад. Якча дастон да мефаҳмем бони. Ки бибинам. Комплектиш мана гӯшвораи худаш бо ранги ҳавай бо чалаи худаш. Қати комплектиш чанд пул мешавад? 180 сомон. 180. Гӯшвор, чала, неки кулон надорад духтаро. Браслетишам аҷоиб хушрӯ. Размерошам калон майда. Якча бигирем дастон да ки нишон медиҳем. Барои модарора. Мана. Завадской. Аҷоиб хушрӯ. Мана гӯшворош. Дига кнапа. Ина чалашам ҳастай. Ҳозир ман бинем шумода шумо маълумот битем чизе ки дасти апам дай. Истар биёрем дастона ки бибинем хушта. Чалашам ана ки гап занед дар бораи ҳамё ки ҳамаи ҳамё комплектои новинка 180 сомон. Гӯшвор, чала, браслет. Кулон надорад духтаро. ин чизе ки шумо дидесен экранда, нами чизои апан 100% ё сиёҳ намешаванд? Не, сифаташ хушрӯ. Сифаташ хушрӯ. Ҳамаша сифаташ хушрӯ. Як бори дига ай боло нишон медиҳем шуморо. Хушрӯ бинед. Чизое ки апам да ҳастай гарантӣ дорад, гарантӣ ки сиёҳ намешаванд. Ай сифаташ хушрӯ. Борои гуанҷӯ ҳастай, борои Туркия ҳастай. Борои Хитой ҳастай, арзонай бо. ишқилиб ки ҳама дастрас нархҳо ҳастай. Ай 50 сомон сар мешавад то 300 сомона. Аз 50 то 300 сомона бори апам ҳаст. ватсапи ки дар поён ай Апай Гулия ҳай метавонед ки омада ай номи канали Libos TV гап занед ё ки дар ватсапш нависен шумо да сурат мепартояд. Доставка ҳам дора. Доставка тамоми ҷоҳо ҳаст. Комплектои Хуррам Султон. Ҳамаш полный гарнитур наборай 180 сомон. 180. Аҷоиб сифаташ хушрӯ. Ҳами 180 сомон. Ҳамаш 180 сомон. Хай дига аинда нархи мошоалло намешавад. Бовар кунед сангушам хушрӯ, сифатшам хушрӯ. Ин сепочкаву кулон неста. И полный калия духтарои хушрӯ. Мана полный калия.
абзори дигаи мо буд 3 рӯз пас мешавад. Марҳамат, шумо дар видео лайк монед, бо куҷора мефоратун тамошо кунед, кадом чизора мехоҳед тамошо кунед, бо чизорам ина ҳафтаи дига ина ёра нишон метем, чизои новинкае ки шумо мебинед ҳавастон мекунанд. боқи сарбаланд обод бошед, видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. Кадоме мехоҳад ки дуконша реклама кунем, марҳамат, мо да бинависед, мо дукони шуморо омада реклама мекунем. иншоалло ки савдои шумо назм мешавад.